салом алейкум ба ҳама бародарон. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Яке аз варзишгарони мо оид ба муҳорибаи омехта тӯли 20 рӯз бедарак буд дар шаҳри Москва дар яке аз моҳҳоро пайдо карданд. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин бародарро мисол ба Тоҷикистон равонаш кунем. ва номерои карташа мемонам, мақсад ки дастгирӣ кунем. Касе қадри имкон чандсини метавонад ба ҳамун картаи мисол бародараш партояд, то ки ба Тоҷикистон равонаш кунем. Худованд раҳмат мағфират мекунад. бисёри бародарон мешиносандшанд. иншоалло ки расмша мемонам. худованд нигаҳбонатон бошад. илтимос бародарон раҳматия дастгирӣ кунад.